Як занаки сиган пеши гинеколог мебиёяд, ҳама хел нолу вовайло гирин нолу, срочно рафиқ доктор мара аборт ку. И хола дарс рафтеса, муаллим савол метиҳад: хонандаҳои муҳтарам, қане бихезе маро бигӯен ки пул чи чанд намуд пул мешавад? Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салому алайкум, субҳ бахайр ба ҳаводорони Шермаҳамадҷони ғариб. Як занаки сиган пеши гинеколог мебиёяд, ҳама хел нолу вовайло гирин нолу, срочно рафиқ доктор мара аборт ку. И хола тинҷа, срочно срочно аборт ку. Гуфта, чӣ дар кор аборт кардан охи? Гуфта, ман 11 сиғера дорам, ҳамаш дузан, наркоман. И сиғерам ё дуз меши, ё наркоман меши, ё суд меша. Гуфта, холаи хеле нагу, ту ки хости худо, ай куҷо медонӣ чӣ меша? Додар, ту бовар намекунӣ, дини ай ҳафтик я совуни бугирии хушрува хӯрдам, овардам, я таҳорат кардам, гуфтам рум исм мекунам, уже дасти дароз кида ай пешам дузидай. Сарбаланд бошед. Як бори дигам пайғом, як қисса пешниҳоди шумо мекунем, ба хотирмон омад. Як қисса солҳои пеш дар хотирҳои мо буд. Дарс рафтеса, муаллим савол метиҳад: хонандаҳои муҳтарам, қане бихезе маро бигӯен ки пул чи чанд намуд пул мешавад? Хаш Шариф мехеза: муаллимҷон, ма бигӯм? Ҳо, пул меша коғазӣ. О, раҳмат, биши, баҳот 5. Бо дуюманги даст мебардора Саид: муаллим, ман медонам, пул бо тангагӣ меша, ин хеле оҳанӣ меша. Хай, биши, 5. Ай ҳамун қафои аз Содиқ мехеза: муаллимҷон, ман бигӯм? Пул деревянӣ меша. Гуфтай, ту беақли чӣ, нахо пул деревянӣ шува? Гуфтай, меша, муаллимҷон. Гуфта, ту ай куҷо медонӣ пул деревянӣ меша? Гуфтай, динамро отам гуфт ки уно бунафша ду палка қити худушда норковый шу бихарид.